ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Асали паҳлавон аз ширкати шифофармо ки ин асал 100% табиӣ. Ин асал қувваи мардонагиро қавӣ мекунад, тестостерони худи шуморо барқарор мекунад, хунукзадагиҳо, шамолхӯрдагиҳоро бартараф мекунад ва боз бисёр чанд чизҳои дигарда кӯмак мекунад. Барои заказ кардани асали паҳлавон аз ширкати шифофармо ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ба ҳама ҷо доставка доранд, ҳам Тоҷикистон, ҳам Русия. Довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Иен Гери ният дорад ки чемпион Ислам Махачевро нокаут кунад, лекин ҳамчунин қайд кард ки ин муҳорибаи дилгиркунанда шуда метавонад. аз ҳама сценария бадтарин агар ӯ маро ба замин афтонад ва тамоми 25 дақиқа ма аз поён монам ва муҳориба дилгиркунанда шавад. Ислам ҷангвари беҳтарин аст, греплери беҳтарин. Агар ба ӯ иҷозат диҳӣ ки аз боло истода гӯштин ва греплинги худро истифода барад, пас ӯ туро бо идораи худ нафасгир карда метавонад. ӯ дар болои ту ба монанди санги вазнин мехобад ва барои ту ҳатто ҷунбидан бениҳоят душвор мешавад. Ва ман фикр мекунам ки ин гуна муҳориба ба ягон кас шавқовар нест. Ба ман шавқовар нест, ба ӯ низ бояд шавқовар набошад ва ба тамошобинон низ ин чиз хурсандӣ оварда наметавонад. Лекин маҳз ҳамин гуна ӯ соҳиби камарбанди вазни миёнаи UFC шуд. ба назари ман ин аз ҳама сценария бадтарин аст, гуфтааст Гери. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Иен Гери гуфта буд ки ният дорад Ислам Махачевро дар чорум раунд бо тариқи нокаут шикаст диҳад. ва биёд мебинем ки менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз дар ин суханҳои Гери чӣ ҷавоб додааст. ма дидам ки рақиби Ислам чӣ суханҳо гуфт ва ана фактҳо. Дар се муҳорибаи охиронаш ӯ 2 ғалаба ва 1 бохт дорад. Карлос Пратес қариб буд ки ӯро нокаут мекард, лекин ӯро анҷоми раунд наҷот дод. ӯ дар UFC 10 ғалаба дорад ки 8-аш бо қарори доваро аст. Ягон кас бояд ба ин шахс ҳақиқатро фаҳмонад, чунки ӯро ба наздикӣ мешикананд. 10 муҳорибаи охири Ислам Махачев чӣ гуна гузашта буд? 3 ғалаба зидди чемпионҳои ҷаҳон. Боқимонда ғалабаҳои ӯ зидди рақибони топ 5 топ 15 буд. ту ин муҳорибаро соҳиб шудӣ танҳо ба хотире ки гап зада метавонӣ. рӯзи 15 август гап задан тамом мешавад. ана ҳамон вақт мо мебинем ки чӣ воқеӣ аст. Тайрон Вудли бисёр гап зад ва Камару Усман ӯро шикаст дода манаҳашро шикаст. Конор Макгрегор бисёр гап зад ва Ҳабиб Нурмагомедов ӯро шикаст. Чарлз Оливера бисёр гап зад. Ислам Махачев ӯро маҷбур кард ки таслим шавад, дар ҳоле ки Чарлз Оливераро бисёриҳо беҳтарин греплер мешумориданд. Илия Топурия чунон гап зад гӯё ки ӯро зада намешавад. Ҷастин Гейҷи ба он ҷо баромада ӯро мағлуб кард. бо хоҳишҳои худ эҳтиёт кун. Камару Усман, Ҳабиб Нурмагомедов, Ислам Махачев, Ҷастин Гейҷи мардҳое ҳастанд ки кам гап мезананд, лекин вақти ҷангидан меояд онҳо доимо вазифаи худро иҷро мекунанд, навиштааст Абдулазиз. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем аллакай пешбарии муҳориба ва танқидкунӣ сар шуд. дар пеш мо шуморо муҳорибаи беҳтарин байни ин ду нафар интизор аст. ҳамчунин пресс-конференсия пеш аз муҳориба. барои ҳамин бо мо бошед то ин ки аз ҳама хабарҳои ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. муҳорибаи онҳо рӯзи 15 август дар турнири UFC 330 баргузор мегардад. чанд соат пеш рақиби Нурулло Алиев Майк Дэвис ба Абу-Даби рафта расид ва ана ҳамин аксро нашр карда субҳ ба хайр навишт. акнун ӯро дар пеш иваз кардани боду ҳаво, яъне акклиматизатсия ва вазнкамкунӣ интизор аст. ана Нурулло Алиев бошад аллакай дар марҳилаи вазнкамкунӣ аст ва бояд қайд кард ки ин аз ҳама марҳилаи вазнин барои ҷангварон аст. барои ҳамин дӯстон, биёед дар поёни ҳамин навор дастгирии худро ба Нурулло Алиев нишон медиҳем, то ин ки дастгирии мо илҳом ва мотиватсияи ӯро боз ҳам зиёдтар кунад. ногуфта намонад ки муҳориба байни Нурулло Алиев зидди Майк Дэвис аллакай бегоҳии 25 июл баргузор мегардад ки мо ба Нурулло вазнкамкунии осон ва ғалабаи дурахшон орзумандем. то наворҳои баъдӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.